меҳмони навбатии мо Анизамон Дустмурод Шарипов, шуморо хушомадед мегӯем бори дигар. Ташаккур. ва дар мавриди нақшаҳои соли 2019 каме ҳарф мезанем. нақшаҳо ака зиёд бар зиёд ҳастанд. ин нақшаҳоро бигӣ ба фикрам ки то соли 50 ҳам нақшаҳои мо ба охир намерасанд. нақшаҳои зиёд бар зиёд ҳастанд. хуб дар сирки давлатӣ чӣ гуна аст имрӯзо? То ҷое ки мо маълумот дорем консерт баргузор бояд бигардад ба наздикӣ ва омодагиҳо чӣ гуна аст барои ин консерт? албатта тӯли 3-4 моҳ мешавад ки мо омодагӣ дида истодаем бо кули ҳамкоронамон. омодагӣ дар сатҳи олӣ аст, дар дараҷаи олӣ омодагӣ рафта истодааст. марамад аз рӯзи 29 то 29 моҳи дига сирки тоҷик дарвозааш боз аст барои кули ҳамватанон омада тамошо кунанд. чизҳое ки мебинанд не дар телевизор дидан, не дар ягон ҷо. чизҳои беҳтарину беҳтарин аст. хуб аст. албатта. бале. ва мо бор дигар дар охир биёд як латифаи дигар бигӯед. албатта латифа зиёд бар зиёд мегӯям барои шумо. як шоми дӯстонаши ман бовар ки ҳаловат бурдам чӣ тавре ки бузургон мегӯянд ки ошноӣ мебарад моро ба пеши ошно. ошно бошӣ, биё ҳар лаҳза пеши ошно. дар кушояд ошно, аз дар дарояд ошно. ошноро ошно кард хеши ошно. ошно чун як бародар зуд бовар мешавад. ошно бисьёр бошад дил мунаввар мешавад. кина чун санги маломат канда хуҷар мешавад. ошноӣ аз ҳамин ҷо байни мо сар мешавад. аммо вақт ошно бошем, дӯст бошем, дӯсти ҳамдигар бошем, чӣ тавре ки бузургомон мегӯянд ку дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст дар нишебу дар куталу дар супуск. аммо вақт дасти ҳамдигара бигирем, ҳурмати ҳамдигара бидонем, мо мардуми хиратманди тоҷик, мардуми тоҷдори тоҷик, ҳама вақт дар хизмати ҳамдигар бошем, дасти ҳамдигара бигирем. мега хират дар куҷо ганҷе орад падид, зиноми он худо онро созад калид. ай худованди хиратбахшу бехиратнавоз, ҳамон нохиратмандҳоро чора соз. ҳама вақт хиратманд бошему дар ҳурмати ҳамдигар бошем. сарбаланд бошед, боқӣ таваккалтон ба худо ки манам ранги ҳамун шакархан сурум накунед. пешаки худам хайтон мегӯям сарбаланд бошед. ман латифа гуфтам, шумо чӣ гуфтед? латифао нагуфтам. сарбаланд бошанд латифа. албатта як латифа дар хотирам омад. шумо фикр кардед ки дар кадом маърака қарор доред ба фикрам? шояд се бародар, се та донишҷӯ, якташ аз худи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон буданд, якта дигаш аз хуҷанди Бостонӣ, якта дигаш аз шаҳри Кӯлоб. ҳар се донишҷӯ дар Душанбешаҳр мехонанд, дар як хобгоҳ истиқомат мекунанд. бегаи хӯроки шомшона мехӯранд. як тарбузак доранд, нав тарбуза куштанӣ мешаванд ки бародари Кӯлобимон мега бачаҳо биям тарбуза намехӯрем. шавхо мерем, касе хови сивеж бибинад, хови зур бибинад, саҳар қате мехеза, ховиша нақл мекунад, тарбуза мекуша мехӯрад, шикамаки сер дарста меравад. мегӯянд хоб шавхо мераванд, саҳар барвақт мехезанд. якум бародари Бадахшониро мепурсанд, мегӯянд чӣ хоб дидӣ? мега рости гап гӯям, мо аз Бадахшон ба Душанбе, онҳо аз Душанбе ба Бадахшон, мо дар паворот, онҳо дар паворот, мо сигнал, онҳо сигнал, онҳо ба дарё, мо тамошо. гуфта ранги кино нақл кардан мегирем. мегӯянд шуд навбат бародари хуҷандида мерасад. мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ? мегӯянд рости гапа гӯям, як туфлак харидам, туфлакам почка мисли хонсозгӯ. мегӯянд шуд. баъд мегӯянд бародар ту моро пурсидаси худат чӣ хоб дидӣ? мегӯям ман рости гапа бигӯм, ҳамеша хӯ рафтум, хом набуд, қисмам тарбуза хӯрдум. агар донишҷӯ кишидӣ, донишҷӯ бояд ҳама вақт ҳушёр боша, ба қавли урусо шустрак боша. саломат бошед. сарбаланд боша. беҳтарин ташаккур барои суҳбати хело ҳам ширину ҷолиб ва бовар дорем ки дар оянда боз даъвати моро мепазиред ва ба меҳмонӣ ба радиои имрӯз мебиёед. саломат бошед. хуб дӯстони азиз, ин ҷо барномаи донаи шоми рӯз идома дорад ва меҳмони навбатиро бозам гусел мекунем ва истиқбол мегирем меҳмони навбатиро, албатта баъд аз шунидани як суруд. аз мавҷи мо дур набошед, барномаи мо идома дорад.